ассалому алайкум бинандагони канали мо хуш бошед. имрӯз мо ёди Караматло Қурбоновро гиромӣ медорем. агар ӯро намекуштанд, имрӯз 61-солагии зодрӯзашро таҷлил мекардем. Караматлои Қурбон 29 ноябри соли 1961 дар шаҳри Кӯлоб ба дунё омадааст. сипас оилаи Қурбоновҳо ба деҳаи партизани сурхи ноҳияи Ленин, ҳоло ноҳияи Рӯдакӣ кӯчиданд. аз хурдсолӣ Караматло ба шуғли мусиқии сурудхонӣ камар баста, баъд аз хатми мактаби миёна ба донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ба шӯъбаи мусиқӣ ва суруд дохил гардид. аввал дар дастаи ҳунарии Суғдиён ва сипас ҳамчун овозхони оркестри эстрадии Гулшан назди телевизиони Тоҷикистон ҳунарнамоӣ кардааст. ӯ яке аз қурбониёни ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон аст. 18 октябри соли 1992 аз дасти қумондон Восит дар ноҳияи Ёвон ба қатл расонида шудааст. ҷояшон ҷаннат бошад. дӯстони азиз, ҳамакаса даст ба дуо мебардорем. худованд ҷояшро ҷаннат гардонад.